дар толори осорхонаи марказии шаҳри Турсунзода оиди ташаббуси шаффофият дар соҳаи истихроҷ ва нақши сеҷониб дар амалӣ намудани он тренинг баргузор гардид. дар кори тренинг раиси Ассотсиатсияи энергетикои Тоҷикистон Рафиқа Мусоева, корманди Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Собирҷон Вазиров, коршиноси лоиҳа Шаҳло Абдунабизода, муовини раиси шаҳри Турсунзода Солиҳаммо Холова ва намояндагон аз шаҳри Турсунзода инчунин навоҳии атроф иштирок карданд. Более чем по 70 видам. То есть, вот видите, мы говорим 600, а по 70 видам мы уже начали освоение горнодобывающей промышленности, включая золото, серебро, вольфрам, уголь, свинец, олово и другие минералы. При этом хочу подчеркнуть, что горнодобывающий сектор Таджикистана имеет колоссальный потенциал, который является как бы вот хорошим будущим нашей страны, развитие этого потенциала. қобили тазаккур аст ки тренинг аз ҷониби Ассотсиатсияи энергетикои Тоҷикистон бо дастгирии Институти ҷамъияти кушодаи бунёди мадад дар Тоҷикистон баргузор гардид. вақте ки мо гап мезанем ки захираҳои бои табиӣ дорем, ин аз як тараф хуб аст, аммо аз ҷониби дигар идора накардани дурусти он, мавҷуд набудани шаффофият дар бахши истихроҷи он, дар бахши даромадҳои давлатӣ ва дар бахши хароҷоти он сабаб мешавад ки кишварҳо на ин ки ба рушд мувоҷеҳ шаванд, балки ба мушкилот ва ба мусибат гирифтор мешаванд. дар кори тренинг намояндагони шаҳри Турсунзода хеле фаъол буданд. миёни иштирокчиён оиди мавзӯи матрах шуда мубодилаи афкор сурат гирифт. аввалин чизе ки омили идора кардани даромадҳо, яъне ба мушкилӣ меоварад, ин мавҷуд будани монополия. Монополияе ки мисол ҳарчанд ки ба назар наменамояд, вале он ҳаст, вуҷуд дорад ва мисоли оддияш ширкати Айлекс аст, ки дар натиҷаи шаффоф набудани фаъолияташ ва соҳиби мутлақ буданаш дар ҳамон роҳ боиси гапу калочаҳо шуда истодааст. ва дуюм нокомӣ будани низоми андозбандӣ ҳам метавонад ба ҳамин омил ворид шавад. ҳайати иштирокчиён аз шаҳри Турсунзода, ноҳияи Шаҳри Нав, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат ва ноҳияи Варзоб дар поёни кори ҳамоиш саволу ҷавоб карданд. ва мақсади асосӣ ҳам дар он аст ки бояд идоракунии захираҳои табиӣ ба мақсади рушди кишвар, ба мақсади таъмини устувории рушди иқтисодиёти кишвар бояд таъмин карда шавад ва дар маҷмӯъ хуб бояд ки он масъалаҳое ки дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2030 пешбинӣ ва муайян карда шуда, ки ҷумҳурии Тоҷикистон воқеан тавонад дар асоси ин ташаббус ва дар асоси дар маҷмӯъ дар бахши шаффофият бахши истихроҷ тавонад ки он пешбиниҳо ва он мақсадҳое ки дар стратегияи миллӣ пешбинӣ шудагӣ ҳастанд, ки ба 5 маротиб афзудани саҳми ин бахши истихроҷ дар иқтисодиёти кишвар ба он расида тавонем ва яке аз маҳакҳои асосии расидан ба ин нишондиҳанда ин воқеан шаффофият дар ин бахш мебошад. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Зафар Ҳасанов барои барномаи иттилоотии хабар.